ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилооти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон бо муҳимтарин хабаргузоришҳо мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. барои ҳимояи соҳибихтиёрӣ ва амнияти иқтисодӣ, ҳаёту саломатии инсон, ҳифзи муҳити зист ва арзишҳои фарҳангии кишвар, инчунин ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои давлат ва иштирокчиёни фаъолияти иқтисодии хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон нақши хадамоти гумрук муҳим мебошад. таи солҳои соҳибистиқлолии мамлакат барои тақвият бахшидани фаъолияти кормандони соҳа, дидбонгоҳҳои гумрукӣ бо техникаву технологияи муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст. бо вуҷуди амалӣ кардани тадбирҳои муҳим, ҳоло ҳам дар фаъолияти кормандони соҳаи гумрук камбудиҳои зиёд ба назар расида, барои ҳалли мушкилоти мавҷуда зарурати андешидани чораҳои саривақтӣ ба миён омадааст ки ин омил ҷиҳати ҳифзи амнияти иқтисодии мамлакат заминаи мусоид мегузорад. шарҳи Маҳмадалӣ Сафар. хадамоти гумрук ҳоло назорат ва барасмиятдарории гумрукии молҳоро дар 24 гузаргоҳи наздисарҳадии автомобилӣ, 4 гузаргоҳи роҳи оҳан, 1 гузаргоҳи дарёӣ, 5 гузаргоҳи нақлиёти ҳавоӣ анҷом медиҳанд. солҳои охир муҷаҳҳаз гардонидани онҳо бо техникаву технологияҳои муосири назоратӣ ва озмоишгоҳӣ беҳтар шудааст. бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва шарикони руш солҳои охир 10 дидбонгоҳи гумрукӣ сохта, дар қисми боқимондаи онҳо корҳои таъмир ва муҷаҳҳазгардонӣ ба анҷом расонида шудаанд, вале ҳанӯз интиқоли молу воситаҳои нақлиёт дар ҳама гузаргоҳҳо тибқи меъёрҳои байналмилалӣ сурат намегирад. таҳлилҳои солҳои гузашта нишон медиҳад ки ҳаҷми маҳсулоте ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мегардад бо омори расмӣ мутобиқат намекунад. Яъне маблағҳо ба тариқи ғайриқонунӣ ё рӯйпӯш намудан аз назорати гумрукӣ ва муоинаи гумрукӣ вориди кишвари мо мегарданд, ки албатта ташвишовар аст, чунки гумрук ин омил ё ки механизми асосии таъминкунандаи амнияти иқтисоди миллӣ ба ҳисоб меравад. дар доираи татбиқи лоиҳаи долонҳои нақлиётии ҳамкории иқтисодии минтақавии Осиёи марказӣ дар ҳудуди Тоҷикистон роҳҳои сатҳи ҷаҳонӣ бунёд гардида, гузаргоҳҳои байналмилалии транзитӣ таъсис ёфта истодаанд. бо ин мақсад дар самти рақамикунонии пардохтҳои гумрукӣ бо истифода аз низоми ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ, назорати фосилавии фаъолияти дидбонгоҳҳои гумрукии наздисарҳадӣ ва иттилоотонии пешакӣ ташаккул дода шуда, барои ҳамгироии ҳадмии равзанаи ягона бо низоми иттилоотии мақомоти молия, андоз, бонкҳо ва дигар вазорати идораҳои дахлдор тадбирҳои муҳим амалӣ хоҳад шуд. маҳсулоте ки ворид мешавад бояд дорои сертификат ва стандартизатсияи ба талаботи меъёри байналмилалӣ мутобиқаткунанда доро бошад. аз он ҷумла дар ин самт омили асосӣ ин кадрҳои баландихтисос, ҳирфаияти баланддошта, касбияти баланддошта, баҳри саривақт пешгирӣ намудани ҳамин баъзе норасои камбудиҳо дар ин соҳа ба ҳисоб меравад. андешидани тадбирҳои мазкур ба самаранокии фаъолияти мақомоти гумрук дар самти дарёфти роҳҳои баландбардоштани сатҳи ҷамъоварии пардохтҳои гумрукӣ низ мусоидат менамояд. он имтиёзҳое ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намудааст, на ҳама вақт самаранок мавриди истифода қарор мегиранд. бояд дар ин самт омилҳои сунъӣ ва он омилҳои инсониро бояд аз байн барем. дар давоми солҳои 2009-2018 аз ҷониби мақомоти гумрук қариб 50 000 ҳолати вайронкунии гумрукӣ ошкор ва ба қайд гирифта, ба маблағи 51 миллион сомонӣ ҷарима ва 453 миллион сомонӣ пардохтҳои гумрукӣ рӯёнида шудааст. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба хотири таҷлили сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ корҳои созандагиву бунёдкорӣ идома дорад. то ин ҷашни умумимиллӣ дар ноҳияи Дӯстӣ бояд 146 иншооти таъиноташон гуногун сохта ба истифода дода шавад. тафсилоти бештар дар шаҳри ҳамкорони мо. истиқбол аз 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ аслан дастурест ки дар партави амалҳои созанда мардуми соҳибдарак ватан обод мекунанд. ҳамин гуна амалҳои созандаю ободгароӣ чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи Дӯстӣ низ рӯи даст гирифта шуда, то таҷлили ҷашни 30-солагии ватан 146 иншооти таъиноташон гуногун сохта ба истифода дода мешаванд. аз ҷумла дар ноҳия танҳо дар ҳамин сол зиёда аз 40 адад иншоот бояд бунёд гардад ва аллакай қисме аз онҳо то ба имрӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфтаанд. аллакай дар соли 2018 мо 8 иншоотро ба истифода додем ки аксариятшон иншоотҳои иҷтимоӣ буданд. сартарошхона, кошонаи ҳусон, якта бонгоҳи тиббӣ ба истифода додем. тавре ки мушоҳида намудем, айни замон корҳои сохтмонӣ, таъмиру тармим ва аз навсозӣ дар ҳамаи иншооти ба нақша гирифта шуда бо ҷалби мутахассисону кормандони маҳаллӣ бо сифати баланд ҷараён доранд. масалан имрӯзҳо дар боғи фарҳангиву фароғатӣ, варзишгоҳи марказӣ, толори варзишии болопӯшидаи замонавӣ, бунёди пулу таъмири роҳҳо ва даҳо адад иншооти дигар
корҳо аз рӯи лоиҳа давом доранд. ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлати Тоҷикистонро бо тӯҳфаҳои арзанда, бо меҳнати шоиста ва бо бунёди ҷойҳои нави корӣ мо пешвоз мегирем. аз рӯи маълумот сохтмони иншооти ба анҷом расида давра ба давра дар рӯзҳои ҷашнҳои бузурги миллӣ мавриди истифода қарор дода шуда ба ин васила дар ҳалли масъалаҳои ҷойдошта мусоидат менамоянд. Искандар Давлатов, Нисои Зайнулло аз ноҳияи Дӯстӣ барои барномаи иттилоъоти ахбор. идомаи барнома. Мақомоти прокуратураи ноҳияи Спитамени вилояти Суғд назорати прокурориро дар самти истифодаи оқилонаю самараноки заминҳои корам пурзур намуда, якҷоя бо мақомоти маҳаллӣ барои пешгирию ошкор кардани қонунвайронкуниҳо дар ин самт тадбирҳо меандешанд. гузориши хабарнигорони мо. пешгирӣ аз ҳолатҳои қонунвайронкуниҳо дар истифодаи замин бо роҳи фаҳмондадиҳии талаботи қонунгузории замин дар маҳалҳо, саривақт ошкор намудани ҳолатҳои тақсими ғайриқонунӣ, ишғоли худсарона бо сохтакориҳои ҳуҷҷатҳои заминсозӣ аз ҷониби прокуратури ноҳияи Спитамин ва мақомоти маҳаллию сохторҳои марбута буда, дар соли равон дар ҳамаи ҷамоати шаҳраку деҳот суҳбату вохӯриҳо дар маҳалли зисти аҳолӣ гузаронда дигар чорабиниҳо амалӣ гардиданд. мақсад аз гузарондани чунин вохӯриҳо дар он аст ки мо бояд талаботҳои қонунгузории заминро ба сокинони ноҳияи Спитамен фаҳмонем ва аз онҳо тақозо намоем ки ба қонунвайронкуниҳои замин даст назананд. ҳамчунин ба тамоми сокинони ноҳияи Спитамен оқибатҳои даст задан ба қонунвайронкуниҳои замин ва пас аз ин ба чӣ ҷавобгарӣ кашиданашон фаҳмонда дода шуд. таъкид гардид ки дар ин маврид бояд масъулини ҷамоати шаҳраку деҳот, муҳандис заминсозҳо, нозирони минтақавии милитсия ва раисони кумитаи маҳаллаҳо ки бевосита аз ҳолату вазъият дар маҳалли зист огаҳанд, вазифаю ӯҳдадориҳои худро иҷро ва дар ошкору пешгирии қонунвайронкуниҳои вобаста ба замин масъулият дошта бошанд. тавре таъкид ёфт, дар давоми солҳои охир дар ноҳия ҷой доштани ҳолатҳои ғайриқонунӣ ҷудо намудани қитъаҳои замин ба шаҳрвандон ва шахсони ҳуқуқӣ барои сохтмони манзилҳои истиқоматӣ, иншооти кору хизматрасонӣ, ташкили хоҷигиҳои деҳқонӣ бо роҳи фиребу сохтакорӣ, қаллобӣ, гирифтани маблағҳо аз ҷониби идея аз масъулону кормандони сохторҳои ноҳиявию мақомоти худидории шаҳраку деҳот ошкор гардидаанд. кирдору ҳаракатҳо ва ҳолатҳои бо роҳи сохтакории ҳуҷҷатҳо бо сӯистифода аз боварӣ, бо роҳи қаллобӣ, истифодаи мақоми хизматию мансабӣ, Сарибоев, Акмал Бойматов, Мафтуна Қаюмова ва дигарон дар мавриди тақсими қитъаҳои замин ба шаҳрвандон ва шахсони ҳуқуқӣ ошкор гардида, нисбаташон парвандаҳои ҷиноӣ оғоз ва анҷом дода шудааст. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки талаботи қонунгузории замин аз ҷониби шахсони масъулу мансабдори мақомоти маҳаллию худидории шаҳраку деҳот, сохтори кишоварзӣ ва мақомоти назоратӣ, меъморию шаҳрсозӣ, ҳифзи муҳити зист, беҳдошти замин, бойгонӣ ва ғайра вайрон карда мешаванд. се ҳолат бо амроҳи прокурори ноҳия заминҳои худсарона ишғол карда шуда ва сохтмонҳои худсарона бунёд карда шуда заминҳо ба ҳолати аввала баргардонда шуданд. ҳамчунин нисбати 26 нафар сокинони ноҳияи Спитамен бинобар бесертификати ҳуқуқи истифодаи замин истифода бурдани хонаҳои истиқоматӣ парвандаҳои вайронкунӣ маъмурӣ оғоз карда шуда ҷаримабандӣ шуданд. санҷишҳои прокурорӣ ошкор намуданд ки яке аз роҳҳои қонунвайронкуниҳо сохтакорона бо санаҳои гузашта омода кардани қарорҳои раисони ҷамоати шаҳраку деҳот ва бо кормандони идораҳои бойгонӣ забон як карда дар бойгонӣ ғайриқонунӣ ба қайд гирифтани чунин ҳуҷҷатҳо мебошад. бо амру эътирозҳои прокурорӣ, пешгирии ҳолатҳои аз истифодаи кишоварзӣ, берун мондани заминҳои корам, беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо, ба гардиши кишоварзӣ баргардондани заминҳои кишоварзӣ ва истифодаи самараноку оқилонаи замин, истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ нигаронда шуданд ки аз самтҳои таъмини амнияти озуқаворист. мутобиқ ба барномаи давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 дар ноҳияи Шаҳристон бояд дар майдони 175 гектар боғи дарахтони меваашон ба содирот нигаронда шуда бунёд карда шавад. натиҷаи заҳмати софдилонаи коргарони кооперативҳои истеҳсолӣ ва саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии инфиродии оилавӣ буд ки то имрӯз ин рақам ба 220 гектар расидааст. ноҳияҳои доманакӯҳ ва камоби кишвари офтобия мо маҳсуб ёфта, иқлимат ба бунёди дарахтони меваҳои содиротию парвариши чорво басо мутобиқ аст. ҳамасола дар ин диёри рӯ ба рушд 40-45 гектар боғ барпо ва садҳо сад чорвои хурду калон зиёд мегардад. бунёду парвариши ниҳолон бештар дар талу теппаҳо ва заминҳои доманакӯҳ ҷараён мегирад.
дар ин раванд саҳмдорони садҳо хоҷагӣ деҳқони инфиродӣ оилавӣ ҷамоатҳои деҳот шаҳристон ва бунҷикар коргарону иҷоракорони кооперативҳои истеҳсолии тиҷоратӣ ба номи норқул содиқов умар сулаймонов чашмасор ва шаҳристон нисбати зиндагии ободу фаровони хеш заминаи боэътимод гузоштаанд. аҳли меҳнати кооперативи истеҳсолии тиҷоратии шаҳристон дар майдони 85 гектар ниҳолҳои себу нок шинонида боғи интенсивӣ ташкил кардаанд ки имрӯз нашунамои хеле хуб дорад. нақшаи байни қаторҳои ниҳолҳо 1/2 метр буда ба 37 нафар коргарони кооператив тақсим карда шудааст. коргарон бо мақсади аз як майдон гирифтани 2-3 ҳосил замини байни қаторҳоро шудгору нарм карда имрӯз ба маъракаи шинондани картошка шуғул меварзанд. мавриди зикр аст ки имрӯз дар ноҳия маъракаи картошкашинонӣ низ бо авҷи тоза идома меёбад. дурнамои кишоварзон дар соли ҷашни 28-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон кишти картошка дар майдони 1200 гектарро ташкил дода деҳқонон аз ҳар гектар майдон гирифтани 350 сентнери ба истилоҳ нони дуюмро нақшабандӣ карданд. ҳамарӯза дар шаҳрҳо зиёда аз 40 адад техникаҳои гуногун тамға ба шудгору молакунии заминҳо машғул буда бо қувваи техникаҳои картошкашинон ва саҳмдорону коргарон дар майдони 35-42 гектар картошка шинонда мешавад. ба хотири таъмини ҳосили фаровон ва боз ҳам беҳтарсозии сатҳи зиндагию фароғат саҳмдорону коргаронон бештар аз тухмиҳои аълосифати овчии ғончӣ, нуринисо, навъҳои ба шароити ноҳия мутобиқгардидаи диамант, пикассо ва кардинал бештар истифода карда истоданд. пас аз боронгариҳои пайдарпайи моҳи апрел ва бо истифода аз рӯзҳои гарму офтобии фасли баҳори нозанин имрӯзҳо дар ноҳияи шаҳристон маъракаи картошкашинонӣ авҷи тоза дорад. мазбути бобозода аз ноҳияи шаҳристон барои барномаи ахбор. мавзӯи дигар, бар асари ҳамлаи силоҳбадастон ба се минтақаи аҳолинишини Нигерия 26 нафар сокини осоишта ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар захмӣ шуданд. зимни амалиёти махсуси сохторҳои қудратии ҷумҳурии исломии Афғонистон дар минтақаҳои гуногуни вилояти Вардак 20 силоҳбадаст нобуд карда шуд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. гурӯҳҳои силоҳбадаст ба минтақаҳои Фаскара, Донмусо ва Бастири Нигерия ҳамла карданд. дар натиҷа 26 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар захмӣ шуданд. кормандони хадамоти дахлдор маҷрӯҳонро ба беморхонаҳои наздикии ҳодиса интиқол доданд. ҳамчунин силоҳбадастон пас аз ҳамлаи мусаллаҳона ба аҳолӣ 10 сокини осоиштаро ра буданд. тибқи иттилои кормандони мақомоти полиси Нигерия, силоҳбадастон вориди минтақаҳои аҳолинишин шуда, ҷониби одамон аз яроқ оташ кушоданд. баъдан чанд манзили истиқоматиро оташ зада аз маҳалли ҳодиса фирор карданд. кормандони сохторҳои қудратӣ барои безарар намудани силоҳбадастон амалиёт мегузаронанд. дар чанд минтақаи вилояти Вардаки ҷумҳурии исломии Афғонистон зимни гузарондани амалиёти зидди террористӣ беш аз 20 силоҳбадаст маҳв карда шуда, чанд тани дигар захмӣ гардид. ҳамчунин хизматчиёни ҳарбии Афғонистон 13 силоҳбадасти дигарро боздошт карданд. низомиён дар рафти амалиёт анбори яроқу муҳимоти ҷангии силоҳбадастонро хароб намуданд. силоҳбадастон ба муқоимати мусаллаҳонаи кормандони сохторҳои қудратӣ тоб наоварда фирор карданд. дар штатҳои Техас, Канзас ва Оклахомаи Штатҳои Муттаҳидаи Америка тӯфону боришот ба амал омад. бар асари офати табиӣ даҳҳо манзили истиқоматию маъмурӣ қисман хароб гардид. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ сокинонеро ки дар натиҷаи офати табиӣ бесарпаноҳ монданд ба қароргоҳҳои муваққатӣ интиқол медиҳанд. суръати шамол дар маркази тӯфон 120 километр дар як соатро ташкил дод. аз тӯфон ва боришот бештар штати Канзас зарар дидааст. дар штати мазкур боришот обхезиро ба миён овард ки дар натиҷа садҳо манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифт. варзиши шамол дарахтони зиёдро решакан карда ба ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо халал ворид кард. ҳамчунин тӯфон хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям намуда, сокинон аз истифодаи барқ маҳрум монданд. вобаста ба ҳолати пешомада дар штатҳои мазкур ҳолати фавқулода эълон карда шудааст. дар шаҳри Баварияи Олмон тӯфони Аксел ва боришот ба амал омад ки сабаби марги як нафар шуд. дар минтақаи Гесен ва Рейни шимолӣ боришот обхезиро ба миён оварда, сокинонро ба мушкилӣ рӯбарӯ намуд. варзиши шамол болопӯши чанд бинои истиқоматиро хароб кард. дар натиҷаи номусоиди вазъи ҳаво дар шоҳроҳҳо садамаҳои зиёди нақлиёт ба амал омад. вобаста ба ҳолати пешомада дар чанд шоҳроҳ ҳаракати нақлиёт ғайриимкон шудааст. барои бартараф кардани оқибатҳои тӯфон ва боришот кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. дар минтақаи Войсхеми Полша гирдбод ба амал омад. дар натиҷа 100 манзили истиқоматӣ хароб гардид. офати табиӣ хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, сокинони чанд минтақа аз истифодаи барқ ва оби нӯшокӣ маҳрум монданд. гирдбод дарахтони зиёдро решакан карда, ба ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо халал ворид намуд. кормандони хадамоти дахлдор аз минтақаҳои зери хатари офати табиӣ қарор дошта, сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд.
идомаи ахбор. Дар ҷамъомаде ки дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон баргузор шуд, масъалаҳои таълиму тарбияи насли наврас, гирифтани пеши роҳи гаравидани баъзе аз ҷавонони ноогоҳ ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ ва ба воя расонидани насли донишманду соҳибмаърифат мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. Хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. таи солҳои охир гаравидани ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ масъалаи мубрам ба шумор рафта, ин мушкилот ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. сабаби асосии шомил шудани ҷавононро ба ин гуна гурӯҳҳои тундрав коршиносон ба камсаводӣ ва сусиродагии онҳо марбут медонанд. таъссуфовар он аст ки асосан гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ кӯшиш мекунанд нозукии ин қишри ҷомеаро пайдо намуда бештари онҳоро ба худ ҷалб намоянд, зеро ҷавонон нерӯи бузург дошта дар мубориза қудрати бештар доранд. гуфта мешавад ки ҷавононе ки ба ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ мепайванданд аз паёмадҳои нохуш ва мушкилоте ки ба онҳо рух медиҳад огоҳ нестанд ва куркурона худро ба доми фиреб меафкананд. ҷиҳати муборизаи дастаҷамона бурдан ба ин вабо аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фармон дар бораи стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муқовимат ба экстремизм ва терроризм барои солҳои 2016-2020 қабул карда шуда, имрӯзҳо дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла дар донишгоҳу донишкадаҳои кишвар баҳри иҷрои он кор бурда мешавад. дар мулоқоте ки имрӯз дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон баргузор гардид, маҳз ба ҳамин равона гардида буд. таҳлилҳо нишон медиҳад ки сабаби асосии шомилшавии баъзе аз ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротгароӣ бевосита аз тарбияи волидайн дур мондани онҳо ва надоштани дониши кофӣ динӣ ва маърифати инсонӣ мебошад. таъкид карда шуд ки вақтҳои охир идея аз занону духтарон бо пӯшидани сару либос фарҳанги бегонаро қабул карда аз фарҳанги аслии миллии худ дур монданд. тарбия намудани насли наврас дар рӯҳияи хештаншиносию ватанпарастӣ яке аз вазифаҳои асосии падару модар ва аҳли ҷомеа ба ҳисоб меравад. бори дигар ба иштирокчиён моҳият ва ӯҳдадориҳои волидайн ки дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ба таври мушаххас шаҳр дода шудааст фаҳмонда шуд. нуралии сафомиддин, неқадами нуралӣ барои барномаи ахбор. имрӯзҳо бахшида ба рӯзи ҷавонон дар донишгоҳу донишкадаҳои олии таълимии мамлакат чорабиниҳои тарғиботӣ доир карда мешавад. гузориш дар ин хусус. имрӯзҳо дар мамлакат бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон чорабиниҳои тарғиботии фарҳангӣ ва варзишӣ идома доранд. дар ҳамин замина имрӯз дар донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ чорабинӣ баргузор гардид. тавре таъкид шуд, имрӯз ҷавонон дар ҳамаи соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва ҳаёти ҷомеа фаъолият намуда дар пешрафти мамлакат ҳиссаи муносиб мегузоранд ва барои ободиву пешрафти ватани маҳбуб софдилона хизмат менамоянд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба нерӯи тавонои ҷавонон эътимод дорад. пешниҳоду ибтикороти ин қишри ҷомеаро дастгирӣ менамояд. барои амалӣ намудани сиёсати давлатии ҷавонон ҳукумат то ба имрӯз нақшаву барномаҳои зиёдеро татбиқ карда барои ҷавонони лаёқатманду соҳибистеъдод ҷиҳати омӯзиши илму дониш ва интихоби касбу ҳунарҳои замонавӣ заминии мусоид фароҳам оварда шудааст. чунин як чорабинӣ ҳамчунин дар донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шотимур доир гардид. тавре таъкид шуд, имрӯз ифтихор мекунем, ҷавонон бояд хуб дарк намоянд ки ояндаи Тоҷикистони соҳибистиқлол дар дасти онҳост. ободу зебо нигоҳ доштани кишвар ва ба наслҳои баъдӣ ба мерос гузоштани мулки мутамаддину пешрафта масъулияти бузург дошта ҳар фарди бедордил бахусус ҷавонони ба ору номусро водор менамояд ки ба хотири таҳкими истиқлолияти давлатӣ ваҳдати миллӣ сулҳу субот ҳамеша кӯшишу талош намоянд. барномаи рангини фарҳангӣ анҷомбахши ин чорабинӣ буд ки хотирмон сурат гирифт. дар робита ба рӯзи ҷавонон ва бо мақсади шиносоӣ бо рафти донишандӯзии донишҷӯёне ки дар муассисаҳои олии таълимии Федератсияи Россия таҳсил менамоянд ҷамъомад доир гардид. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Хуршеди Саидаҳмад аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия. дар доираи ин ҳамоиш бо ҷалби донишҷӯёни тоҷик ки дар шаҳри вилоятҳои Федератсияи Россия ба таҳсил фаро гирифта шуданд, вобаста ба рафти донишомӯзии онҳо мубодилаи афкор сурат гирифт. зимини мулоқот таъкид гардид ки барои ҷавонон бо дастгирии ҳукумати мамлакат ҷиҳати аз худ кардани донишҳои замони муосир шароити имконияти мусоид фароҳам оварда шудааст. маврид ба таъкид аст ки дар доираи ҳамкориҳои судманди Тоҷикистону Федератсияи Россия солҳои охир даҳо кадрҳои баландихтисос омода карда шуда онҳо дар соҳаҳои мухталифи ҳаёти ҷомеа фаъолияти босамар доранд. дар ин рӯз ҷавонони фаъоле ки дар мактабҳои олии Федератсияи Россия таҳсил мекунанд баҳри муттаҳид намудани донишҷӯён ва муаррифии шоистаи Тоҷикистон маҳфили ҷавонони тоҷик дар Россияро созмон доданд. маҳфили мазкур дар фаъолияти худ бо Кумитаи ҷавонон ва варзиш ва сафорати Тоҷикистон дар Россия ҳамкорӣ намуда идомадиҳандаи фаъолияти
маҳфили ҷавонони дар хориҷи кишвар таҳсил доштаи назди кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Муҳаммадалӣ Сафар, Хуршед Саидаҳмад аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор ба анҷом расид. Хайр, саломату сарбаланд бошед.